Алейкум баҳама одаме ки моро тамошо мекунед, нигоҳ кунед хеле глянскиҳо ба зеб омадагиянд. Сангои Сваровски оригинал қатъи, нигоҳ кунед нарх-наво 160-180 сомонӣ ду намуд модел доранд. Ина ин моделое ки озин болода нишон метам, айна ё 160 сомониян. Любой ҷо доставка мешавад Россия Тоҷикистон. Не нигоҳ кунед, таш нехелай. Материал ҳамун материал, просто принт тагиш нехезадаги. Ишам ба зеби фасоне 7 санга задаги хушрак. Любой ҷо доставка мешавад Россия Тоҷикистон, бе проблема доставка мекунем. Ай дигар клош бошад ё 180 сомонӣ. Наози аялла ҳамаша нишон метам. Нигоҳ кунед, расеткаи баъзебаш ҳастай. Доставка любой ҷо мешавад Россия Тоҷикистон, бе проблема доставка мекунем. Ин цветои сиёҳ, тёмни, рӯшан, тамоми намудаш ҳастай. Бо гулои ҳар хела задагиш ҳаст. Ин сер сангош қиматтарак 180 ян. Неяра нигоҳ кунед, ин ҳам 180 ян, хали принти гол задагиай. Полностью сер санги хушрӯ. Любой ҷо доставка мекунем Россия Тоҷикистон, бе проблема доставка мешавад. Барои заказ кардан номеромон дар рӯи экран. Ян нависед, любой ҷо доставка мекунем. Ина хелеҳо ҳастанд, бо цветои сирхуш ҳастанд. Баъзе бо пасон глянский, пекои глянсишон мегӯянд. Нигоҳ кунед, чӣ қадр хушрӯанд. Любой ҷо доставка мешавад Россия Тоҷикистон, бе проблема доставка мекунем. Дар ин гармиҳои ҳама хубшам мира пӯшен ки мақсад танатона гарм намегиранд. Нигоҳ кунед, чомли зудшунам ҳастанд. Машаъла бо нишон метам. Бо ҳамун чиза хеле однотониё ҳаст. Ай цветои тёмни мешавад ка? Ё не? Тамом шудагиан, значит. Цветои тёмни тамом шудагиан. Ая нигоҳ кунед, хеле фақат рӯшан фасони хушрӯбандагӣ барои духтарака. Сери. Барои заказ кардан номеромон дар рӯи экран ян нависед. Маъқули дилтон скриншот карда равон кунед. Ай ҳамаи бор роӣ мекунем. Россия Тоҷикистон доставка бе проблема мешавад. Ина моделош бисёранд. Олибо ба наздикӣ бо моделои навам меоянд. Ина айни ҷошам нишон кунем. Ина нигоҳ кунед. 180 сомонӣ любой ҷо доставка мешавад. 4 расетка хушрӯ дорад. 5 та. 1 2 3 4 5. 5 расетка дорад. Любой ҷо доставка мешавад.